Мегӯянд, ки ин шабу рӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимии кишвар тараддуди супоридани имтиҳонҳо ҷараён дорад ва донишҷӯён бо ҳар шаклу шева кӯшиш мекунанд, ки имтиҳон супоранд ва дар ҳар муассисаи таълимӣ супоридани имтиҳонҳо дигаргуна аст, хусусан дар коллеҷи ҷумҳуравии рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов. Ва мо имрӯз омадем, ки тарзи супоридани имтиҳонҳои онҳоро ба шумо нишон диҳем. Рафтем. Аллакай тараддуду омодагии донишҷӯёнро аз роҳравҳои коллеҷ метавон дарёфт. Масалан, Муҳаммад, донишҷӯи курси дуюм, барои имтиҳоне, ки фардо бояд супорад, омодагӣ мебинад. Хуб, салом, Муҳаммад. Расмҳое, ки дар инҷоаст, моли шумо аст. Шумо дар ихтисоси чӣ мехонед? Санъатшиносӣ. Санъатшиносӣ. Хуб, ба шумо чӣ вазифа доданд ва ин корҳое, ки инҷо кардед, масалан, чӣ мазмун доранд? Ин корҳое, ки мо кардем, мисол, аввалаш композитсияи школьный ва дуюм бошад домашка, яъне корҳое, ки хонагӣ барои сайқал додани маҳорати худ мо инро анҷом медиҳем. Ҳама инро шумо тасвир кардед? Бале. Дар чанд? Тӯли 2 моҳ мешавад. Тӯли 2 моҳ мешавад. Хуб, ин корҳое, ки аст, масалан, ибтидоӣ аст, яъне дар курси ду бояд як нафар донишҷӯ бояд ҳамин гуна корҳоро анҷом дода тавонад. Бале. Ва шумо супориш доданд, ки ҳамин гуна мавзӯъ, ҳамин гуна чизҳоро тасвир кунед? Бале, ба ман муаллима гуфтанд, ки ҳамин корҳоро бояд мо иҷро намоем барои сайқал додани маҳорати худ. Шумо ҳоло чӣ эҳсос доред? Фардо имтиҳон аст ва бояд ки инро ҳимоя кунед, яъне меоянд, аз инҳо суол медиҳанд барои шумо? Бале, савол медиҳанд. Чӣ гуна эҳсос доред? Хуб эҳсос. Бовар доред, ки баҳои хуб мегиред? Бале, бовар дорам, хуб мегирам. Олӣ, ташаккури зиёд. Ман ба шумо барор мехоҳам. Воқеан аҷиб аст. Барор. Ва дӯстони азиз, меравем, мебинем, ки донишҷӯёни дигар чӣ кор карда истодаанд ва аз кори эҷодии онҳо боз ҳам воқиф мешавем. Рафтем. Воқеан эҳсоси онҳоро намешавад баён кард, зеро дар як ҳолати тараддуд, дар як ҳолати эҳсосӣ ҳастанд ва фардо бояд онҳо баҳои хуб бигиранд. Ҳамчунин Гесу низ тайёрӣ мебинад. Салом, Гесу. Ихтисоси асосии шумо чи аст? Тарроҳи либос аст. Барои он ки тарроҳи либос як шахси ҳирфаӣ шавад дар самти худ, бояд аввал тасвир карданро аз худ намояд. Ҳамин тавр? Аз он ҷумла мо бояд тасвир карданро аз худ кунем, аввалин дараҷа, баъд ба тарроҳиро низ аз худ кунем. Тарроҳӣ, имтиҳонҳои тарроҳӣ дар курсҳои болоӣ месупоред? Асосиро дар курсҳои 3 ва 4 ва барои ёд гирифтан. Озӣ фақат юбка барои ёдгирӣ. Хело кӯшиш кардаем, фикр мекунам, ки аз ҳамааш баҳои хуб мегирем. Барои шумо барор мехоҳам, намехоҳам, ки зиёд шуморо ташвиш диҳам. Фикр мекунам, ки корҳоятон зиёд аст. Ва ҳамин гуна аст, дӯстони азиз, ҳар донишҷӯ ба тарзи худ, ба диди худ корҳои имтиҳониашро омода мекунад ва ин гуна шакл дорад, ҳамин гуна як фазо дорад. Инҷо мо дар замони донишҷӯӣ бештар имтиҳонҳоро дар дохили синфхона месупордем, китоб мехондем, вале донишҷӯёни коллеҷи рассомӣ бештар ин гуна талош мекунанд, ки бо корҳои ҳунарӣ, бо корҳои зарифи худ кӯшиш мекунанд, ки ба устодон корҳои зебои худро нишон диҳанд. Ба қисми дигар мегузарем ва мебинем, ки донишҷӯён боз чӣ корҳоро анҷом дода истодаанд. Мегӯянд, донишҷӯён барои супоридани имтиҳонҳо аллакай аз соли аввали хониш шурӯъ мекунанд ва корҳои эҷодии худро аз соли аввали хониш тасвир мекунанд, омода мекунанд ва то лаҳзаи имтиҳонҳо аллакай корҳояшон ба итмом мерасад. Шумо аллакай корҳоятон тайёр аст, бояд ба коғаз часпонед? Бале, мо бояд инҳоро ҳозир ба коғаз часпонда. Фардо мо намоиш дорем. Мо инҳоро бояд ба аъзои комиссия нишон дода, баҳоямонро гирем. Дар чанд вақт ин ҳамаро тасвир кардед? Мо дар як моҳ метавонем як тона постановка, яъне ҳамин вайро тасвир кунем ва итмом расонем ва дар просмотр мо бояд ки дар тӯли 2 моҳ дуто бояд ҳамин хел вай дошта бошем. Ҳамин гуна корҳо? Ҳамин гуна корҳо дошта бошем. Ин корро дар хона анҷом додед ё ки дар ҳамин ҷо? Не, ин кори синфиамон ҳаст. Корҳои хонагӣ ин хел мешаванд, майда размери майда мешаванд. Хуб, ва ин тасвирам аз шумо аст, харгӯш? Бале, ин тасвири харгӯшак ин кори амалии донишҷӯ мебошад, ки ҳар як донишҷӯ бояд дошта бошад. Кори планшетӣ мегӯянд инро. Шумо асосан корҳои дизайнӣ, яъне корҳое мекунед, ки барои тарроҳи либос бештар бошад, ҳамин тавр? Бале, мо ҳозир ин хел эскизҳо мекунем. Инҳо дарси композитсия мебошанд, дарси тахассусии мо мебошад, ки мо бояд ҳамин хел расмҳо, моделҳо кашида, юбкаҳоро мекашем, тасвир менамоем ва онҳоро баъдан медузем. Шаклу қолабашро худатон эҷод мекунед? Бале, бояд ки мо худамон аз тафаккури худамон юбкаҳоро эҷод менамоем ва онҳоро тасвир мекунем, баъд онҳоро муаллима интихоб намуда онҳоро медузем. Хаста набошед, ташаккури зиёд. Ва инҷо як нафар донишҷӯи дигар. Салом, номи шумо? Аминаи Баҳодур. Аминаи Баҳодур. Бале. Шумо чӣ кор кардаистед? Мо тайёрӣ ба имтиҳон. Ин корҳои шумо аслан чӣ ном доранд? Аслан барои корҳои дизайн аст, не? Бале, бале. Ҳамаш моли тахайюли шумо аст? Бале. Дар чӣ қадар вақт тайёр кардед? Як ҳафта. Як ҳафта. Ҳамин корҳое ки ороиши либосҳо аст? Бале, бале. Ба шумо кӣ кӯмак кард? Омӯзгор то чӣ андоза ба шумо идея дод, фикратонро сайқал намуд? Ба мо муаллима Раҷаб ва Рухсора кӯмак карданд. Он кас муаллимаи фанни тарроҳии либос ҳастанд. Дар ин ҷо эскизҳое ки мебинед, инҳо ҳамаш бо ёрии муаллимаи Рухсора ва корҳои синфӣ, живопис ва муаллимаи Ҳаким ва Лутфия ба мо дарс медиҳанд. Яъне ин ҷо аз се фан аст? Аз се фан, бале, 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 бале. Аз се фан, се фанро дар як вақт месупоред? Бале, бале, бале. Ҳамашро бояд ҳимоя кунед дар назди омӯзгорон? Бале. Умуман чӣ эҳсос доред? Бовар доред? Бале, аз худам бовар дорам. Офарин, ва фикр мекунам, ки фардо рӯзи хуб барои шумо хоҳад буд. Аҷиб аст, яъне ин гуна бо даст кор кардану ҳамеша фикр кардан. Ва ин корҳое ки масалан шумо эскиз кардед, ин корҳоро дар амал татбиқ мекунед? Бале. Кай? Мо сараввал эскизҳояшро тайёр мекунем, баъд аз нимсолаи дуюм ба имтиҳони дигаратон, яъне омода кардан ҳамин эскизҳо аст? Бале, бале. Айни ҳол мо ба духтани юбка шурӯъ кардем ва аз нимсолаи дуюм бошад бо либосҳои ҳархеларо медузем. Офарин, хаста набошед, ташаккури зиёд. Ҳамин гуна аст ва мегузарем ихтисосҳои дигарро мебинем, ки онҳо чӣ кор карда истодаанд. Рафтем. Ман мехостам дар бораи ҳамин имтиҳонҳои маҳорати донишҷӯён барои мо маълумот диҳед. Чӣ гуна имтиҳон месупоранд ва мо аллакай шоҳиди чанд корҳои онҳо шудем. Ман шакли супоридани имтиҳонҳошон чӣ гуна аст? Хоб, чӣ тавре ки худ гуфтед, яъне мушоҳида карда истодаем, сессияи зимистонаи мо аллакай оғоз ёфтааст. Марҳилаи имтиҳонсупорӣ мо дар як нимсола, яъне дар ду давр рейтингҳои марҳилавӣ месупорем ва дар хатми нимсолаи аввал, яъне ҳамаи корҳои амалиро донишҷӯён ба маърази тамошо ҳамчун намоиш пешниҳод мекунанд бар комиссияи имтиҳоние, ки аз тарафи яъне маъмурият интихоб шудааст. Ҳамаш аз омӯзгорон, аз мутахассисони соҳаи рассомӣ, яъне рассомони ҷумҳуриям гӯем хато намекунем, як дастаи комиссияи шахсҳои мутасаддӣ ҳастанд, ки яъне имтиҳони моро назорат мебаранд. Ва аллакай имрӯз донишҷӯёни мо тайёрӣ дида истоданд, корҳои амалии худро барои омодаи пагоҳ, яъне имтиҳонсупории худ омода намуда истоданд ва инҳоро ҳар як омодашудаи худро бо овехта, яъне дар деворҳои синфхонаҳо, дар деворҳо овехта, яъне пагоҳ бо ҳамроҳии аъзоёни комиссия ва омӯзгороне, ки ба инҳо яъне дар тӯли ним сол 4 моҳи дарсӣ чӣ омӯхтанд, дар ҳар як фани инҳо аз қаламкашӣ, рангкашӣ, композитсия, амалия дар устохона, лепка, нақшнигорӣ, яъне ҳамаи он соҳаҳое, ки онҳо таҳсил мекунанд, ҳар кас аз рӯи соҳаи худ пагоҳ насиб бошад имтиҳони худро месупоранд. Ҳимоя мекунанд ҳамаи ва нимсолаи хониши худро ҷамъбаст мекунанд. Яъне ҳайати комиссия аз онҳо эрод мегирад, дар бораи кори онҳо ҳарф мезанад. Комиссия худ барои ҳамин ташкил мешавад, ки ҳам пешравии онҳоро гап занад, ҳам ҷиҳати камбудӣ будани онҳоро гап занад, ки дар оянда ҳам омӯзгори дарсдиҳанда, ҳам донишҷӯе, ки яъне кори худро, кори амалии худро ба намоиш, ҳамчун намоиш дар имтиҳон иштирок кард, яъне дар оянда аз паи ислоҳ. Аслан кадом ихтисосҳо корҳои амалӣ анҷом медиҳанд? Хоб, имрӯз яъне бахшҳои дуюми шӯъбаи коллеҷи муассисаи давлатии коллеҷи ҷумҳурии рассомӣ тайёрӣ дида истоданд. Аллакай бахшҳои якум имтиҳони худро супориданд, бо муваффақият хатм карданд имсолаи худро. Пагоҳ мо дар пеш донишҷӯёни бахшҳои дуюм имтиҳон доранд. Ҳамин хел як рӯз баъд яъне бахшҳои сеюму чорум хоҳанд имтиҳони худро низ супорид. Як рӯз омода мешаванд, як рӯз имтиҳон қабул мешавад. Аллакай корҳошон тайёр аст барои часпонидану масалан ороиш кардан. Қариб тайёр аст. Бале, хуб, мегузарем ба қисматҳои дигар, мебинем ки чӣ кор карда истодаанд. Бифармоед. Синфхонаҳо пеш аз супоридани имтиҳон ҳамеша ҳамгуна дарҳаму барҳам аст, ҳамин тавр. Яъне кӯшиш мекунанд, ки ино корҳояшонро омода кунанд ва ҳамингуна ҳар ҷо ҳар чиз парешон аст. Инҷо ороиш. Синфхонае ки мо қарор дорем, синфхонаи бахшҳои дуюми рассом ороишгарро, ба қавли дигар дизайнерҳо, дизайнерҳои ояндае, ки дар ҷумҳурии мо талошу эҷод хоҳанд кард. Яъне дар ин синфхона донишҷӯёни бахши дуюми шӯъбаи рассом ороишгар корҳои худро чӣ тавре мебинем, аллакай ба маррази тамошо баъзеашон қисматашон аллакай овезон карданд, яъне барои имтиҳонсупории худ қариб ки омода шуданд, омода ҳастанд. Аз ҳамин лиҳоз яъне шӯъбаҳои мо аз якдигар ба куллӣ фарқ доранд, аз ҷиҳати корҳои амалияшон, аз ҷиҳати тахассусҳояшон. Донишҷӯёни курси дуюм буданд? Ман бипурсам. Салом, шумо? Акбар. Акбар, шумо чӣ кор кардед? Ман коробка дизайнер кардам, номашро Хурам мондам. Хурам. Не, қолаби ширинӣ. Идея ки буд? Идея худам, номаш ҳамаша худам кардам. Яъне ки агар як корхона ба шумо пешниҳод кунад, корхонаи ширинӣ, тарзи ороишро шумо ҳамин гуна пешниҳод мекунед? Аҷиб. Дар чанд вақт омода кардед? Дар 2 моҳ. Фақат ҳамин корро тайёр кардед? Ин ҳам кори шумо аст? Яъне ки тарзи рангҳову ҷобаҷо кардани аҷиб аст. Худам кардам. Офарин. Хуб, хаста набошед. Ва инҷо донишҷӯи дигар. Хуб, салом. Номи шумо? Нигора. Нигора. Ин ороиш чи аст? Дизайн. Дохили хона мебошад. Дохили хона. Хуб, яъне макета. Қолабашро карде. Яъне ино чӣ ҳастанд? Дар дохили хона бояд чӣ гуна буд? Аввал аз курси дусар мешавад. Бояд мо ин корро аввал аз нақшаи плани компютери аввал бояд корро иҷро кунем ба размер. Қолабашро ҳамин аст? Ҳаминашро дар қолаб анҷом додед? Бояд ин дастӣ аст, инро мо пешкаш менамоем. Яъне бояд дохили хона ҳамин гуна ороиш дошта бошад. Боз чӣ кор анҷом додед шумо? Инро махсус идея тайёр намудам. Диёр. Бале, диёр ва бо маҳз шириние ки бо дохилаш худамон тайёр намудам. Дохилашро низ худатон тайёр кардед? Аҷиб. Яъне ки шакли дизайни ҳамин ширинӣ бояд ҳамин гуна бошад аз нигоҳи шумо. Хуб, аҷиб аст. Фикри кӣ буд? Ин аз худам. Аҷиб. Дар чанд вақт тайёр кардед? Инро мо тӯли як моҳ шуд инро тайёр карда истем аз эскизҳояш, аз идеяҳои. Аз инҷо шурӯъ мешавад, не? Бале. Оҳиста оҳиста тавлид мешавад ва ин тайёр мешавад ва бо ширинӣ дарунаш. Дохилаш низ ширинӣ дорад. тарзи ширинияшро, пухтанашро, маззаашро низ худатон фикр мекунед? Ҳамашро худам. Аҷиб, офарин, хаста набошед. Ва инаш ҳам кори шумост? Ин чӣ масалан мафҳум дорад? Дини сетка аст, дар дизайни хона истифода бурда мешавад ва рост кардани даст, ва аз ҳамон дасти мо одат карда, мо ҳамаи корро ҳамин тавр Яъне бояд анҷом ҳамин гуна медиҳем. чизҳои нозуку аҷиб дар ҳамон Ки ин ҳаракат дорад. Печидаро. Яъне ино ягон мазмуни хос надоранд, вале ҳамин гуна шаклҳои зебо доранд. Зебо доранд, ҳо, аз рангҳо. Ин фақат дар курси дуюм анҷом дода мешавад, аллакай курсҳои болоӣ? Аз якум курс то чорум курс ин Ҳамин кор кор анҷом медиҳад. Анҷом медиҳад. Корҳои болотараш мураккабтар аст, не? Аз аввал мо аз ин эскизҳои майда сар мекунем, баъд оҳиста оҳиста калон ки мешавад, баъд кори ҳамчун дипломи калон дар ин ҷо гузошта мешавад. Аллакай ин кор аз ин корҳо оҳиста оҳиста ин тавлид шуд. Ин истифода аз интернет нест, ҳамаш аз идея. Тахайюли худатон, офарин. Ва ин ҷо бештари корҳо дар компютер низ анҷом дода мешавад, бачаҳо қабл аз оне ки бо даст ино анҷом медиҳанд? Аз компютер ҳам истифода карда мешавад. Хуб, ташаккур. Шумо аз кадом барномаҳо истифода мебаред? Мо кори компютериро, кори композитсия, ина мада темаи фазо ғалтагӣ буд. Ин кора дарини компютерда мекунем, дизайнош аст. Кадом барномаи масалан дизайнӣ аст инҷо ки истифода мебаред? Программа кори худро бо Фотошоп кор мекунем. Ҳамашро дар ва баъд дар амал татбиқ мекунед ҳамин чизо? Хуб, вай, ин фақат дар компютер ин анҷом дода шудааст. Дастӣ ҳам анҷом медиҳед инро? Дастӣ. Қолабашо кадом аст? Дастӣ. Ин аст, ҳоло дар ҳолаи омодашавӣ аст. Хуб, ташаккур, хаста набошед. Ва ҳамин гуна аст, дӯстони азиз, ки донишҷӯён ҳамин гуна чизҳо фикр мекунанд аз тахайюли худ ва дар оянда агар ҳамин гуна фикр кардан гиранд, ҳамин гуна корҳои зиёди эҷодиро рӯи кор биёранд, метавонанд ки дар корхонаҳои мухталиф онҳоро ба кор гиранд ҳамчун ороишгар ва онҳо метавонанд ба ин гуна корхонаҳо барои пешрафти корашон кӯмак расонанд. Хуб, муаллима, боз чӣ корҳо ҳаст, бо кадом синфхонаҳо ҳаст ки аллакай? Албатта, ба ин гурӯҳи рассом ороишгаро барои пагоҳ имтиҳонсупориашон муваффақиятро таманно мекунем ва сафар мекунем ба дигар гурӯҳҳои. Хуб, бифармоед. Инҷо ихтисоси санъати тасвирӣ аст. Бачаҳо дар ин ҷо санъати тасвирӣ, рассомиро аз худ мекунанд. Яъне дар ин ҷо низ донишҷӯён корҳои амалии худро барои супоридани имтиҳони худ овезон карда истоданд. Ин шӯъбае аст, ки ягона шӯъбае ки рассом тарбият мекунад, яъне дар ҳамин соҳаи рассомӣ бе ягон самтҳои дигар фақат омӯзиши, яъне рассом буданро тарбият мекунад ва инҳо метавонанд дар оянда ҳамчун рассом эҷодкорҳо ё ин ки ҳамчун рассом омӯзгор фаъолияти кори эҷодии худро пеш баранд. Курси дуюм ҳастанд? Бахшҳои дуюм. Бахшҳои дуюм. Дар бахши дуюм кадом зинаҳо, кадом расмҳо умуман тасвир карда мешавад? Хуб, дар бахши якум, дар шӯъбаи наққошӣ ки дидем, дар он ҷо аз шаклҳои геометрӣ оғоз шуда буд. Аллакай дар ин ҷо мебинем, қисмҳои рӯи сар шудааст. Яъне дар бахши дуюм мо омӯзиши рӯи одам, яъне одам оғоз меёбад, тасвир кардани тасвир ва омӯхтани худи натура мегӯянд, яъне асли зинда, худи одамро ва ҳайвоноту паррандагонро низ меомӯзанд. Дар баробари ин, аз ҳамин рӯ аз қисмҳои рӯй оғоз меёбад. Дар алоҳидагӣ бо ҳамин тарз онҳо ҳам бо қалам ва ҳам бо ранг меомӯзанд. Сипас ҳамин хел оҳиста оҳиста, яъне ба портрет, тасвири асл мегузаранд. Оҳиста оҳиста, яъне андоми одамро онҳо бояд то бахши чорум аз худ кунанд. Дар баробари ин, яъне боз фанни анатомияи пластикӣ низ мехонанд, ки ана инҳо дар фанни ҳам расму қаламкашӣ, устухонҳои бадани одам, анатомия. Яке аз муҳимтарин дарсҳо барои инҳо ҳисоб меравад. Асоситарин фанҳои рассомӣ ба ҳисоб меравад. Бале, ба ғайр аз имтиҳонҳои ҳунарӣ, ҳамчунин дарсҳои Ғайриихтисосӣ низ мехонанд аз фанҳои дигар. Албатта, ин бе ин, яъне муассисаи давлатӣ ҳеҷ имконияти вуҷуд доштанро надорад. Аз ҳамин лиҳоз инҳо дар тӯли 2-3 рӯз дарсҳои умумӣ мехонанд. Фанҳои аз фанҳои умумӣ низ мо бояд бохабар бошанд. Яъне рассом шудан ин маънои онро надорад, ки танҳо мо бояд расм кашем, шинем. Албатта, бояд аз адабиёту санъат, аз таъриху фарҳанги худ бояд бохабар бошем. Аз ҳамин рӯ инҳо низ дар тарафи ду вазорат, яъне барои мо пешниҳод шудааст ва донишҷӯёни ҳам аз фанҳои умумӣ ва ҳам аз фанҳои амалӣ истифода бурда таҳсил мекунанд дар муассиса. Воқеан, корҳошон хеле ҷолиб аст ва ҳамин гуна ба ҳамдигар кӯмак мерасонанд. Ман фикр мекунам, корҳои пеш аз имтиҳонии онҳо хеле ҷолиб аст. Фазои коллеҷ якам дигаргуна аст, ҳама дар тавоз, воқеан кӯшиш мекунанд, ҳама нисфи либосашон пур аз ранг асту ин чизо. Воқеан, ин гуна фазо зеботар аст. Худи эҷодкор рассом бо ҳамин рангу бо ҳамин коғазу бо ҳамин дарҳаму барҳамӣ. Ин якҷоягӣ, вобастагӣ ба ҳамдигар, яъне инҳо аз якдигар алоқаманданд ба якдигар. Баъди ин ҳама як кори зебо офарида мешавад. Ана ин синфхонае мебошад, ки дар ин ҷо дирӯз бахшҳои якуми шӯъбаи наққошӣ имтиҳонои худро супориданд, аллакай хатм карданд нимсолаи аввали худро. Корҳои ибтидоияшон, яъне курсҳои аввал бояд ҳамин гуна, масалан, аз ҳамин чиз сар мешавад, аз оддитарин шаклҳои геометрӣ сар мешавад. Чӣ тавре ки ба дидем, дар курсҳои дуюм бо дар бахшҳои дуюм камакак аз рӯи супориш, аз рӯи, яъне, нақшаи таълимӣ каме мушкил шудан мегирад. Оҳиста оҳиста агар ин зинаҳоро гузаштан, зинаҳои дигар иваз шудан мегирад. Ин, яъне, композитсия шудааст. Ва як чиро хотиррасон кардан мехоҳам, ки, яъне, бахшҳои якуме ки мо дохил мешаванд, ҳатто баъзешон тасаввуроти қалам чист ё коғаз чистро надоранд. Ҳастанд, албатта, довталабоне, ки баъд аз мактабҳои хатми мактабҳои бачагонаи рассомӣ, лекин бештари онҳо ҳамин дирӯз аз тарафи омӯзгорон, аз тарафи комиссияи имтиҳонӣ қайд шуд, ки масалан дар ҳамин шӯъба чанд нафар донишҷӯе ки дохил шуд, ҳамаашон донишҷӯёне буданд, аз ҳамин ҷо аз нол қаламро намедонанд, аз нол сар карда, яъне дар тӯли 4 моҳ ба чунин натиҷа нимсолаи худро ҷамъбаст намуданд. Ва ин корҳо низ аҷиб, ҳамаш, яъне, корҳои ибтидоии наққошӣ ҳамин гуна чи аст, ҳамин гуна нақш оғоз меёбад. Ва дар Тоҷикистон баъд аз наққошӣ кундалкорӣ аст, ки масалан кори миллии мардуми мо аст. Мирзораҳмат Олимов гуфтед. Мирзораҳмат Олимов, албатта, эҳёгари ин санъат ҳастанд. Яъне санъати наққошӣ вуҷуд дошт, санъати қадима аст, лекин кундалрезиро Мирзораҳмат Олимов, яъне, ба дигарон пешкаш кард. Яъне мумкин аст, ки бо ин тарз ҳамчун ороишҳо дар хонаҳо, ҳамчун тӯҳфа, ҳамчун армуғон, яъне метавонанд наққошҳо бо ин тарз, яъне, наққошиҳои худро пешкаши мардум гардонанд. Воқеан, ва беҳуда коллеҷи рассомии ҷумҳуриявиро ба номи Мирзораҳмат Олимов намонданд. Хеле, бале, аҷиб аст. Ва инҷо ин корҳои аллакай курси дуюм аст, не? Шумо курси дуюм ҳастед. Хуб, ҳама ин корҳо кори шумо аст. Аз чӣ шурӯъ кардед? Умуман, чӣ мазмун дорад ва бо чӣ анҷом ёфт кори шумо? Аз гулҳо ва аз ҳайвонҳо нақш месозем. Чӣ қадар вақтро сарф кардед барои ин? Бисёр вақт не, мумкин, ӯ коромда як рӯз, 2 рӯз вақт сарф кардам. Баъд аз наққошӣ шумо кундалкорӣ мекунед, кундалрезӣ мекунед? Аввал нақшро мекашем, баъд кундалкориро сар мекунем. Дар курси дуюм аслан бояд кадом намуди нақшҳоро офарид? Ҳаҷмаш чӣ қадар бошад? Ҳаҷмаш калонтар. Дар курси аввал фарқ? Дар курси якум ҳаҷмаш майда буд, кор мекардем. Дар курси дуюм уже ҳаҷмаш калонтар. Ва дар курсҳои болоӣ боз ҳам бузургтар шудан, нақшаш ҳам низ зиёдтар мешавад, мураккабтар мешавад. Аҷиб. Инҷо ба ғайри шумо боз киҳо ҳастанд, ки ҳамин гуна корҳояшонро ба намоиш мегузоранд? Рафиқонам, ҳамкурсонам. Чанд нафар мехонед шумо дар як курс? Чор нафар. Чор нафар. Фардо имтиҳон доред, бояд ки ҳимоя кунед. Ташаккур, ман ба шумо барор мехоҳам. Аҷиб аст воқеан, аллакай корҳояшон фарқ мекунад. Кори курсҳои аввал аз курсҳои дуюм хеле пешрафт доранд. Як чизи дигарро боз қайд кардан мехоҳам. Яъне ҳар як шӯъбае ки мо таҳсил мекунам, пеш аз оне ки, яъне, соҳаи худро интихоб мекунанд, дар ҳамаи ин шӯъбаҳои мо рассомӣ омӯзонда мешавад. Барои ҳамин инҳо мешаванд рассом наққош, рассом заргар, рассом кандакор, рассом мод, яъне тарроҳи либос. Яъне дарсҳое ки рассомӣ мебинем, дар ҳамаи шӯъбаҳои мо вуҷуд дорад. Дар меҳвари асосии тамоми корҳои ҳунарӣ бояд рассомӣ бошад ва бояд инро ҳама бидонанд. Бояд, албатта, инро ки надонист, яъне композитсияи устохонаи худро пеш бурда, рангҳоро дуруст зарб карда наметавонад. Асоси инҳо яъне рассоми хуб будану яъне рассоми хуб шудан аст. Баъзе аз корҳои донишҷӯён воқеан хеле зебо аст. Баъд аз тамом шудани имтиҳонҳо ҳамин гуна ин корҳо ба гӯшаи фаромӯшӣ мераванд. Не, албатта, баъд аз ҳар як хатми нимсолае, ки тавре ки қайд кардем, яъне нимсолаи натиҷаи ҳар як нимсола ин имтиҳонсупории донишҷӯён ба ҳисоб меравад, яъне он корҳои амалию эҷодие, ки онҳо дар тӯли таҳсил дар муддати ним сол аз худ карданд, ба маърази тамошо аз тарафи комиссияи имтиҳонӣ баҳо гузошта мешавад ва ин баҳо албатта нишондиҳанда, яъне фаъолияти кории донишҷӯро ва худи омӯзгоре, ки ба онҳо дарс медиҳад, инро нишон медиҳад. Албатта, баъд аз ҳар як хатми нимсола мо корҳои беҳтарин донишҷӯёне, ки бо баҳои аъло нимсоларо хатм карданд, дар ҳамин нигористон ҳамчун намоиш пешкаши дигарҳо гардонида мешавад. Рӯзҳои дарҳои кушод эълон мегардад, аз тарафи дигар муассисаҳо, вазоратҳо, яъне намояндаҳо иштирок мекунанд ва ба чунин донишҷӯёни пешсафу пешқадам ва омӯзгороне, ки ба ин донишҷӯён яъне дарс доданд, ба инҳо яъне мукофот пулӣ дода мешавад, ба тарзи дигар сипоснома, ифтихорнома, идрорпул, яъне стипендияи чунин донишҷӯ бардошта мешавад. Ҳамеша дастгирӣ меёбад. Барои дигар донишҷӯ ин як дарси ибрат бошад, ки онҳо низ кӯшиш кунанд корҳои амалии худро беҳтар анҷом беҳтару хубтар анҷом диҳанд. Бале, ташаккур. Имрӯз бояд тамоми корҳои имтиҳонии донишҷӯён ба итмом расад, яъне онҳо барои ороиш, барои намоиш бояд онҳоро омода кунанд ва дар ҳамин деворҳои коллеҷ ба намоиш гузоранд. Фардо бошад навбати супоридани имтиҳонҳо мешавад. Тамоми донишҷӯёни коллеҷ фардо имтиҳон месупоранд ва устодон, яъне он нафароне, ки барои комиссия барои супоридани имтиҳони донишҷӯён муваззаф ҳастанд, меоянд ва корҳои онҳоро мебинанду ба онҳо баҳо мегузоранд ва мо низ ба донишҷӯён барор мехоҳем. Барномаи мегӯянд ки буд. То дидори дигар, хайр.